анҷумани ҳизби демократии тоҷикистон дар кохи афсарони душанбе. аз 74 вакиле ки дар ин ҷо ҳузур доштанд, аксарият ба ҷонибдорӣ аз Сайҷафар Усмонзода, вакили парлумони Тоҷикистон овоз доданд. ба ягона рақиби ӯ Ҷаббор Юлдошзода, роҳбари ин ҳизб дар вилояти Суғд ҳамагӣ 4 нафар рай доданд. Сайҷафар Усмонзода, ки 10 соли ахир раисии ҳизбро бар дӯш дошт, бидуни рақибони зиёд ва баҳсҳои ҷиддӣ дигарбора раҳбари ин ҳизб интихоб шуд. мо пешрафтҳои ҳукуматро эътироф мекунем, дар ҳама маврид дастгирӣ мекунем, вале дар ҳолатҳое ки камолиё пайдо мешавад, эълон пайдо мешавад, ва ё ки дар қабули шаҳрвандон ва ё ки дар ҳуқуқи яке аз шаҳрвандон ирода мегирем бо дархостҳои вакилӣ ба сохтори марбутаи ҳукуматӣ, зер сохтори ҳукумат муроҷиат мекунем, пешниҳод мекунем, ҳатто бо номи президент, ба номи раиси маҷлиси миллӣ пешниҳод мекунем. ҳизби демократии Тоҷикистон дар ибтидои дастёбӣ ба истиқлол аз асҳоби мухолифин ба ҳисоб мерафт. ҳоло бо вуҷуди интиқод аз кори баъзе вазоратҳо дар кул аз сиёсати ҳукумати Тоҷикистон пуштибонӣ мекунад. дар доираҳои коршиносӣ низ яке аз ҳизбҳои ба қавли гапдаро дониста мешавад. демократия ин раванд аст ва дар марҳилаи муосири давлатдории тоҷик низ мушкилиҳо дар робита ба волоияти қонун, кафолату таъмини ҳуқуқу озодии инсон, бисёрҳизбӣ ҳамчун шарти стратегӣ ва асосии ташаккули гуногунандешӣ ва мафкура вуҷуд дорад. аммо ин ҳизби ягона ҳамин бо дарки ҳамин масъулият ки дар парлумон дигар қишраҳои иҷтимоиро намояндагӣ мекунад, бояд дарк кунад ва ба таври ошкоро ва бо риояи тартиби муқарраршуда бигӯяд, зеро ки рисолати ин ҳизб аз номаш бармеояд. дар Тоҷикистон расман 7 ҳизби сиёсӣ фаъолият мекунад. ба ҷуз аз ҳизби социал-демократ, 6 ҳизби дигар дар парлумон намоянда дорад, вале аксари курсиҳои парлумон ба ҳизби ҳокими халқӣ демократӣ рост меояд. интиқодҳо аз набудани сабқатҳои ҷиддӣ миёни чунин асҳоб борҳо садо додааст. ҳизби идеологӣ дигар, ҳизби парламентӣ дигар. ҳизби идеологӣ рақиб ё душман мешавад ба ҳамдигар. ҳизби парламентӣ рақиб душман намешавад. ин агар ба забони қадимаи тоҷикӣ гӯем, ин ҳам мусобиқа мешавад. ба якдигараш мусобиқа мекунад ки кӣ ба қудрат биёяд беҳтар кор мекунад. вале мо ҳанӯз ба ин ҳолат нарасидем. мо ҳоло ҳозир ба ин ҳолат нарасидем. пештар ҳам як ҳизб асос буд, ҳозирам як ҳизб асос аст. тибқи иттилои расмӣ, ҳизби демократии Тоҷикистон бештар аз 80 000 аъзо дорад. дар гузашта роҳбарии ин ҳизбро, ки таърихи бештар аз 30 сола дорад, афроди шинохта бар дӯш доштанд.